салом алейкум бародаро хоҳарои азиз, дар канали ма подписатсия кунед, яъне обуна шавед. вақте ки шумо обуна яъне подписатсия мекунед, табали ҳам значоки подписатсия, значоки зангулача аст, ҳамура фаъол кунед. агар ӯ фаъол набошад, шумо дар сообщение намебинед вақте ки ман видеои нав мепартом. раҳмат барои диққататон. автобус дар роҳ ҳаракат карда истодааст. ронанда 2 нафарро савор мекунад. боз 5 нафари дигарро. дар истгоҳ 3 нафар мефарояд ва 2 каси дигар савор мешавад. савол: дар автобус чанд нафар рафта истодааст? агар ҷавоби шумо 6 бошад, ин нодуруст аст. савол дар он буд ки дар автобус чанд нафар рафта истодааст. шумо бояд ронандаро фаромӯш намекардед ва ҷавоби дуруст ин 7 мебошад, яъне дар автобус 7 нафар рафта истодааст.